салом тамошобинон гиромӣ. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансир ҳастед. хушомади ҳама касак ба канали мо. ҳазор раҳмати аллоҳ ки бо мо ҳастед, моя дастгирӣ мекунед. дастгирии шумо пешравии мо мебошад. меҳмонҳои нав шумо ҳама касак хушомадед. кадоми дар канали мо обуна шидагӣ нестай, марҳамат баромада обуна шава, колокольчика зер кунед ки ай видеои нав бо нави мо бохабар бошава. ва иҷа боша ман ҳар ҷо сёмка кардам, камтар пухтупаз ҳар ҷо сёмка кардам баҳри шумо ки камтар тамошо кунед. гуфтем гапо зиқиётон буроя. инҷа кадоми наметона ая сабаб меша ҳамин видео дидатам ёд мегира. ман имно хурман хеле чизе ки наметонам омада ҳамин ютуб тамошо мекунам, ҳамин чиза мепазам, ёд мегирам. я мотиватсия мешада. занҳои тоҷик хумонда ман намегум ягон занҳои тоҷик наметона пухтупаз карда, ҳама метонад. одами гапа гуфтум ба мега эҳе тамом ҳамин пухтупаза ки наметона ҳама метона, ҳама метона. охир я сабаб меша, я мотиватсия мешада. одами наметонистагӣ да ма гуфтистам немхе духтарако. ва чӣ гуфтаниям пеш ай влога партофтана ду влог парта будам, яъне туй якум қисму дуюм қисм. якум қисма тамошо накарда дуюм қисма тамошо кардам. сара дадами комментария ду гапу чап шидагиай эта ми якумша напарфи дуюмша парфти туи аввалша мепартоян, не ки охирша мепартоян. ома аввалшам парфтагим, охиршам парфтагим. ҳам даромада тамошо кунед ва нависе. ҳама одамои мефаҳмидагӣ камҷа гуфтагиан ки ҳами туя даромада аввалш тамошо кавал ва гап зан. ҳами одамои намефаҳмидагӣ сраза гапи худшон менависанда, меган. короче якум қисмша ма гуфтагим ки туи куҷо рафтистам, хонаи ки рафтистам ва кадом шаҳр рафтистам, ки падост ма туи рафтам бо ҳамҷа гуфтум. адиюмша нависагим ки дуюм қисму давоми туй, давоми туй тамошобинон немхали давоми туй. и ҳама одамои намефаҳмидагӣ да дахл дора ки сраза гапш наменависанд, ҳамин чиза гӯш накарда нафаҳмида гапш наменависанд. шумо хушрӯчои ман ҳама хафа нашавед, ба одамои бахило дахл дора ё гап ай бахилишонам хеле чиза менависанд. ва чӣ гуфтанем духтаро, ман шумо медонед ки ман дар компания Faberlic кор мекунам. аз старши компания Faberlic зиёда ай 1 сол меша ки ман кор кардистам. кадоми коркунаи марҳамат даромада кор куна пушаймон намешаве. и ба ҳама одамои дахл дора ки дар хона бекоранд, студентҳо бекор дар хона шитагианд, бекор шитагие. шумо да чӣ дар кор, як телефон дар кор ва интернет дар хонатон фаровон, вайфай. номере ки дар рӯи экран мебинем марҳамат нависе, ҳамаша мефаҳмонам. метем регистратсия, обучения, омӯзиш ҳамаш бепул. духтаро кор ай даст нате намехе духтарако, ҳамаша фаҳмода метемтона. дар рӯи экран мебинем ватсапай нависе. иҷоша духтаро ҳамаи мо шумо донем ки вақти тобистона вақти салат махкам кунӣ тайёрии ба зимистон. ҳамхе занҷабил гирифтам, занҷабилро шуштам, тоза кардам, реза дорам, немхе кругли ба ҳама донаҳош. фақат чӯша мегирем су тамом хе пол дигар реза мекунем кругли. мо чӣ дар кора, занҷабил дар кора, капуста мо мехе реза мекунем, мехе майда реза мекунем. як капуста нимташа гирифтам, ними капуста. хай бисёри бад набе капуста, бисёри бад ба бемаза мешада. немхе ними капуста реза кардем, хеле рӯбаро мемон ба баргалски ҳам я 3-4 баргалски ман мехе реза мекунам. ҳамхе реза кардам, ҳамаша короче ҳамхе реза карда рӯбаро мемонем. баъд ягон 3-4 пиёз дар кора монда. ҳамхе пиёзам реза мекунем, борик тинниқ реза мекунем. укроб ягон як банчи калон укроб айда
кам укроп набиёрем, укропш бисёртар биёред ва мазза мешавад. чеснок дар кор, чеснокам реза метавонем хел, чеснокшам камтар бисёртар биёр, ба мазза чеснокш кам биёр, бемазза мешавад. нем хелхтаро ҳамаша бинед чӣ рӯбарӯ реза карда мондум, намак мекунем, намакш кам набиёд ки занҷабил безеб мешавад ва якҷоя мехи мекувем. якҷоя ки кофтем мемонем ша ягон 1 соат 2 соат места руша мепӯшонем ягон чикати об кушояд. баъде ки об кушод немхе дар банкҳо мегирем, ҳамаша дар банкҳо гирифтем, ҳамон оби кушодагӣ хича дар дили ҳамин банка мерезем, айтори занҷабилро мерезем ки безеб нашавад. ҳамихе меиста накад зимистонда. ба иҷа бошад духтаро, ма салатка ристам барои хӯрдан. ҳамихе мо дар камтара капуст дар кора, ними капуст нимхе реза мекунем, борик чоркунҷа реза кардем, мурғи овҷӯшида мурға дар об ҷӯшондем, ишам ҳамин хел реза чоркунҷа ва крабная палочка мо дар кора. крабная палочка намедонам пачкаш 5 та дора 6 та дора, ҳамаям ҳамин хел реза мекунем кубик ва камтар укроп дар кор, укроп я банка кукуруз яъне ҷугурӣ майонез мекунем, хе якҷоя мекобем, неки беҳад салати бамазза ҳаст, салати тобистонхӯрак яблоки духтароку шаймон намешавем, беҳад салат бамазза, гап надом дар яки салат. инҷа боша духтаро, мо ҳама каса меҳмонӣ рафтем хонаи хешнавор, хона гирифтем, хонадроён, хонаҳошон беҳад хушрӯ, худованд насибшон кунад, кадоми мехона худоҷон соҳиби хонак, наморам соҳиби хонак, дар ҳар кимон доғу бошем, дар ҳафтон доғу ҳама соҳиби хона шавад. ҳама каса шиштем, немехел якҷоя хӯрдем, гап зада, беҳад дастархони хушрӯ, ҳама чи аста. немхел духтарако, то охири блога бо мо боше. иҷа боша духтаро, ман нав пӯлмуда чи азон омадан, инами памперса заказ кардам. ман памперси вай мегирифтам, ҳоли суратча мемонам, нишон метем ва и заказ кардам. ай хагис памперс заказ кардам, меам барои заказ кардам кани. у памперсам беҳад қиматча, рӯз ба рӯз ки штуки ҳами кам мешавад, нархш осмонда мехеза. гуфти гапҳо размери сера дидам 2000 1800 82 та дора 70 та дора. нозяка се мепӯшонумша, ма аввалда мепӯшондум, ҳоз се мепӯшондум, ба гуфтум биё хагис гирм кани, и чӣ хеле боша мефура намефура дар пусти буда. ма фақат як памперс истифода бурдум, як нав ай гирифтам. ҳозир ираку мебинем, агар ки дар пусти гудак фора дига ай ҳамин мегирам, у памперс намегирам. ҳозир ман суратча мемонам дар рӯи экран, бисёр ҳава истифода мебурдум. аллакира нав гирифтум, мекушем, вале мебинем. немехел духтаро, кушон пӯшонумша насиб боша, ба прогулка берун мерем. бачаҷона гирифта берун мерам прогулка, немда пешу шиштаи ҳам бач